ахбори муҳимтарини рӯзро аз студияи радиои Озодия шаҳри Прага ман Шаълои Гулхоҷа тақдим мекунам. Салом, сархати мавзӯъҳои муҳим. додгоҳ як сокини Кӯлобро бо ҷалби ҷавонон ба Сурия муттаҳам мекунад, вале наздикони Ҷовидон Ҳакимов мегӯянд, ки ӯ зери зарбуллат гуноҳро эътироф кардааст. Биниза мега биним шикастагие меғози биёре мега баданама бибинем айсути биёре мега баъдан имра духтурро бибинем мара навм ке духтур бурам мехел набинам гапзани охи. мақомдорони фурудгоҳи Хуҷанд овозаҳоро бепоя хонда таъкид мекунанд, ки сабаби фуруд омадани ҳавопаймои хатсайри Уфа-Хуҷанд дар Кӯлоб ҳавои номусоид буд ва ҳоло ин ҳавопаймо бо 115 мусофир аз Хуҷанд ба Уфа баргашт. ва дар ҳоле ки Русия афви маҳдуди муҳоҷирони кории тоҷикро эълон кардааст, дар душанбе соҳибкорони вилояти Ростов тавсияи ҳамкорӣ бо Тоҷикистонро баҳс мекунанд. شرکتی که من کار میکنم با استحصال ترالبوس مشغول است که با چند شهرهای تاجیکستان در نقشه داریم که این نوع نقلیات را وارد کنیم. ترانسپورتного комплекса Таджикистана. додгоҳи Исмоили Сомонии Душанбе ба баррасии парванда як сокини шаҳри Кӯлоб пардохт, ки ба ҷалби ҷавонон ба Сурия муттаҳам мешавад. Ҷовидон Ҳакимовро ба таъсиси иттиҳоди ҷиноӣ ва зархаридӣ айбдор мекунанд. аммо наздикони Ҷовидон мегӯянд, кормандони раёсати корҳои дохилии пойтахт ӯро барои эътирофи гуноҳаш лату кӯб карданд, ки дар натиҷа бинияш шикаста, миёнаш зарби сангин дидааст. бечораро задан, пуфтан чич корш кардани ҳоз и бечора гуфтеса ҳечка ба назар нагирифтеса биниза мега биним шикастагие меғози биёре мега баданама бибинем айсути биёре мега баъдан имра духтурро бибинем мара навм ке духтур бурам мехел набинам гапзани охи. мақомоти умури дохила дар авоили соли равон Ҷовидон ва бародари ӯ Абдухалил Ҳакимовро дар шаҳри Кӯлоб боздошт карда ва сипас дуввумиро озод намуданд. гуфта мешавад, ки онҳо бародари Ҷалил Ҳакимованд, ки ба Сурия рафта ба худ лақаби Абу Ҳурайраи Фурсӣ гирифт ва хабари маргаш оғози соли 2015 ба Тоҷикистон расид. масъулони фурудгоҳи Хуҷанд мегӯянд, шаби гузашта бинобар меҳ ва ё тумани ғафс ҳавопаймои ширкати Уральскии авиалинии дар хатсайри Уфа-Хуҷанд маҷбур шуд дар фурудгоҳи Кӯлоб ба замин нишинад. онҳо овозаҳоро, ки гӯё ин ҳавопаймо рагумзадаву дар фурудгоҳи Кӯлоб нишастааст, бепоя хондаанд. мақомдорони фурудгоҳи Хуҷанд субҳи 28 март дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфтанд, ки ҳавопаймои Аэробус 320 хатсайри Уфа-Хуҷанд соатҳои 3 субҳи 28 март ба фарози фурудгоҳи Хуҷанд расид, вале аз номусоидии обу ҳаво натавонист фуруд ояд. ба қабли ҳамин манбаъ ҳавопаймо бо 23 мусофир дар Кӯлоб фуруд намуд. сипас ба Хуҷанд бозгашта соати 5 субҳ бо 115 мусофир ба Уфа парвоз кард. русия ба муҳоҷирони кории тоҷик ки ғайриқонунӣ дар қаламравии ин кишвар кор мекунанд иҷозат дод то 24 апрел, яъне тӯли як моҳ санадҳояшонро қонунӣ кунанд. Иброҳим Аҳмадов, намояндаи вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон дар Русия соати 6 ба вақти душанбе тавассути вебсайти Радиои Озодӣ ҷузъиёти ин қарорро шаҳр медиҳад. мо дар вебсайти Радиои Озодӣ мунтазири суолҳои шумо ҳастем. дар баробари афви маҳдуди муҳоҷирон, Русия ҳамчунин дар таҳкими ҳамкориҳои тиҷоратӣ бо Тоҷикистон ҳавасманд аст. имрӯз соҳибкорони Русия ва Тоҷикистон дар душанбе густариши доду гирифти худро бо ҳам баррасӣ намуданд. тафсилоти бештар аз Шодбониятӣ. дар ҳамоиши соҳибкорони тоҷику рус ки рӯзи 28 март дар палатаи савдо ва саноат баргузор шуд, асосан соҳибкорони шаҳрҳои вилояти Ростави Русия бо ҳамтоёни тоҷикистони доир ба ҳамкориҳо суҳбат карданд. истеҳсоли маҳсулоти бозоргир, пайдо кардани шарики тиҷоратӣ дар ҳар ду кишвар аз мавзӯъҳои меҳварӣ вохӯрӣ буд. В Таджикистане очень много отраслей, с которыми можно сотрудничать. дар Тоҷикистон бахшҳои зиёд аст ки мешавад ҳамкорӣ кард, аз ҷумла энергетика. дар ин самт ширкатҳои Русия хеле фаъол кор карда истоданд. ҳамкориҳо дар соҳаҳои нақлиёти шаҳрӣ ва ҳам роҳи оҳан идома доранд. ширкате ки ман кор мекунам ба истеҳсоли троллейбус машғул аст, ки бо чанд шаҳрҳои Тоҷикистон дар нақша дорем, ки ин навъи нақлиётро ворид кунем. Развитие транспортного комплекса Таджикистана. соҳибкорони Русия ҳамчунин ба масъалаи интиқоли молу коло байни кишварҳои минтақа ва кашфу истихроҷи маъдан дар Тоҷикистон таваҷҷӯҳ карданд. манотиқи Тоҷикистон 93% кӯҳ аст. аз ин хотир яъне иктишофу истихроҷи маъдан барои мо хеле муҳим аст.
ва барои ҳамин дар ҳамин соҳаи иктишофу истихроҷи маъдан дар Тоҷикистон мо кӯшиш кардаистем ки он чизе ки ширкатҳои Русия дар хеле пешрафта ҳастанд, ҳамин пешрафти онҳоро дар Тоҷикистон ҳам ина дар роҳ мондем. русия яке аз шарикони асосии тиҷоратии Тоҷикистон аст, ҳарчанд корхонаҳои муштараки саноатӣ байни ду кишвар зиёд нест. ширкатҳои русӣ бозори маводи сӯхт дар Тоҷикистонро дар даст доранд ва 60% маводи сӯхти Тоҷикистон аз он ҷо ворид мешавад. гардиши мол миёни ду кишвар дар соли гузашта беш аз $1 миллиард ташкил додааст. Тоҷикистон бар Русия умдатан маҳсулоти кишоварзӣ, алюминий ва маҳсулоти насоҷӣ мефурӯшад. Шодмони Ятим, Мардони Муҳаммад, Озодӣ, Душанбе. барномаро идома медиҳем. Шаҳрдори Душанбе дар як иқдоми бесобиқа аксари таксиҳоеро ки ба вилояти Хатлон мусофир мебурданд аз дохили пойтахт берун кард. ронандагон мегӯянд ҳарчанд дар ҷои нав шароит беҳтар аст, аммо набуди мусофирон даромади онҳоро кам кардааст. ҷузъиётро аз Тоҳири Сафар мешунавем. Да як рӯз хок рафтем омадем пукай омадагем ча стодагим. Авха инҷо ки мада бор кан, аунҷа борис кан, старо мерай. Инам ча стодагим. Қамсангир шама мутараю. Қирған куй чи бо чи надора. яъне мусофир надорад. Нурулло Иззатуллоев аз субҳи барвақт мунтазири муштарист ки ба шаҳри Қурғонтепа маркази Хатлон бубарад, аммо 3 соат аст касе ба суроғаш ба терминали нави мусофиркашонӣ дар канори шаҳри Душанбе наёмадааст. терминалро барои автобусу таксиҳое сохтанд ки ба Хатлон мераванд, аммо бештар аз 2 моҳ аст ки инҷо сукути комил ҳукмфармост. мусофиро барои ки мусофиро бисёрш намедонанд инҷара. аммо маршруткаҳое ки мегарданд ҳамис агар бор кунанд ки биёянд, агар таксиҳои ба ҷое ки ҳамҷа набошанд, ҳамаш ҳамиҷа меоянд, барои ки бисёр мусофир иҷара намедонанд. таксиҳои пинҳонӣ инҷо ҳастанд дар наздикии бозори Саховат, яке аз бозорҳои бузурги Душанбе. қаблан тамоми нақлиёти самти Хатлон аз ҳамин ҷо мусофир мегирифт. мусофирон мегӯянд ки инҷо мошин зиёдтар ва арзонтар буд. айнами автосентр мақсад ки буд арзониш мера 40-50 сом меганди дагон читори намегира. ҳукумати Душанбе чанде пеш бо қабули як қарор гуфт барои он мошину мусофиркашҳоро ба канори шаҳр бурд то бебандуборӣ дар ҳаракати нақлиёт аз байн бурда шавад. дар шаҳр монеа нашавад. авария садамаҳои бисёре ки дар шаҳр мешавад, аз ҳисоби ҳамин бисёри таксиҳое ки аз районҳо мешаванд, ҳамин ҳисоб мешавад маршруткаҳо барои ҳамин чиза михел ташкил карданд. шитобкории мақомот дар иҷрои амри шаҳрдорӣ сабаби бехабар мондани мусофирон аз ҷои нав шудааст ва сабаби наомадани ронандаҳо ба ҷои нав ки омодаи комил нест. ба гуфтаи ронандагон дар натиҷаи шитобкорӣ ҳам онҳо зиён мебинанд ва ҳам мусофирон ки соатҳо дар шаҳр мунтазири мошин мемонанду вақт талаф мекунанд. рӯзеш мешавад гишна мерем, обед ҳам намекунем ки обед ки я танга шава ки гудакора номтем. барномаро бо гузоришҳои байналмилалӣ идома медиҳем. шуруъ аз рӯзи 28 март низоми сафарҳои бидуни раводид миёни шаҳрвандони Гурҷистон ва Иттиҳодияи Аврупо амалӣ мешавад. онҳое ки соҳиби шиносномаҳои биометрии гурҷӣ ҳастанд метавонанд ба муҳлати то 90 рӯз як бор дар нимсол аз кишварҳои аврупоӣ дидан кунанд. қонуни мазкур дар авоили моҳи феврал қабул шуд ва аз сӯи гурҷиҳо истиқболи гарм ёфт. Хиромон Бахозода мавзӯъро идома медиҳад. шоми Душанбе дар равобити Гурҷистон ва Иттиҳодияи Аврупо марҳилаи нави ҳамкорӣ оғоз ёфт. Шӯро аз рӯзи Душанбе 28 март онҳо ҳақ пайдо карданд ки ба қаламрави Иттиҳодияи Аврупо бидуни раводид ё виза танҳо бар асоси шиносномаҳои биометрии худ сафар кунанд. дар Тифлис, пойтахти Гурҷистон, ба ин муносибат рӯзи 27 март як ҷашни калон барпо шуд. донишҷӯ Мариям Тевзадзе мегӯяд аз ин муқаррарот хеле хушҳол аст. сабукӣ дар низоми виза ба мо имкони дидани Аврупо, шиносоӣ бо фарҳанги онро фароҳам меорад ва мо ҳам бахше аз ин фарҳанг хоҳем шуд. ташаккур. сокини дигари Гурҷистон Георги Чумбуридзе мегӯяд низоми бевиза танҳо оғози кор аст. бешубҳа ин хабари хуб аст, вале ҳадафи калонтарин ҳамоиши сиёсӣ бо Иттиҳодияи Аврупо аст.
донишҷӯ Татья Мтварелидзе мегӯяд барояш имкони таҳсил дар Аврупо хеле муҳим аст. ин қарор барои гурҷиҳое ки дар фикри таҳсил ҳастанд имкониятҳои хуб фароҳам меорад. мо дар давоми сол чандин бор ба Аврупо меравем ва дар гузашта сатҳҳои зиёде буд ки кори моро душвор мекард. ҳоло бошад хеле беҳтар хоҳад шуд. яке аз аввалин нафароне ки аз имкони сафари бидуни виза ба Аврупо истифода кард нахуст вазир Георгий Квирикашвили буд. ин натиҷаи кори ба тадриҷ ва пойфишориҳои ҳукумат ва ҳам саҳми сокинони кишвари мо буд. қонунгузории Гурҷистонро ба меъёрҳои муқарраркардаи Комиссиони Аврупо мутобиқ кардем. Ба ҳамаи ҳамкороне ки дар ин роҳи мушкил моро дастгирӣ карданд сипосгузор ҳастем. қонун рӯзи 7 феврал аз ҷониби Парлумони Аврупо қабул шуд. ин қонун ба шаҳрвандони Гурҷистон имкони сафари бемамониятро ба ҳама кишварҳои узви Иттиҳодияи Аврупо ба ҷуз Бритониёи Кабир аз ҷумла Ирландия, Исландия, Лихтенштейн, Норвегия ва Швейсария фароҳам меорад. дар муддати то 90 рӯз онҳо метавонанд барои ҷаҳонгардӣ, ҳалли мушкилоти оилавӣ ва тиҷорат ба Аврупо сафар кунанд. дар сурати вайрон кардани қоидаи будубош шахс ба 3000 евро ва 5 соли манъи сафар ба Аврупо муҷозот мешавад. режими бидуни виза ҳаққи кор дар Аврупоро намедиҳад. рӯзи душанбе дузд ва ё дақиқтараш дуздон аз як осорхонаи Берлин пойтахти Олмон тангаи тиллоии нотакрорро ба яғмо бурданд. муфаттишон мегӯянд танга 100 килограмм вазн дошт ва аз эҳтимол дур аст ки як кас метавонист онро бо худ барад. дар ин бора Мумин Аҳмадӣ тафсилот дорад. ғоратгарон рӯзи душанбе аз осорхонаи бодеи Берлин сикаи тиллоии канадагӣ бо номи барги калони Афро ва бо чеҳраи маликаи Британияи Кабир Елизаветаи дуюмро ба яғмо бурданд. ин сикаи тиллоии холис 100 кило вазн дошта қутр ва ё диаметраш 53 сантиметрро ташкил мекунад. Винфрид Венсел намояндаи пулис гуфт тарзи содир шудани ҷиноят дар маҷмӯъ рӯшан аст. طبق اطلاعی که ما داریم دوست یا شاید غارتگران شیشه تیریزه را از طرف پشت آسارخانه که در کنار راه قطار شهری جایگیر است شکستند. آنها به تالار نمایشگاه تنگه ها وارد شدند و تنها یک سکه تاریخی را با خود بردند. ونسل از شرح کاری نظام محافظتی آسارخانه خودداری کرد. تنها گفت که سکه دزدیده شده در زیر شیشه تیرناگذار جایگیر بود. تنگه مذکور در سکه‌خانه سلطنتی کانادا در سال 2007 آماده شده است. بنابر بزرگی حجمش آن به کتاب رکوردهای گینس وارد گردید. سکه طلایی در آثارخانه باد موقتا نگهداری میشد. ارزش آن زمانی تولید به $1,000,000 برابر بوده است، اما در بازار چند برابر بیشتر از این نرخ دارد. و یک خبری ورزشی امروز در ورزشگاه مادیرا قوازمایی دوستانه دسته‌های منتخب فوتبال پرتغال و شویتسیا برپا می‌شود. هواداران محلی فوتبال از آن خوشحالند که برای اولین بار در 16 سال اخیر فوتبال بازان دوست داشته‌شان را در این جزیره پرتغالی خواهند دید. مقامات محلی مادیرا اعلام کردند که پاگو فرودگاه محلی را به نام یکی از زادگان این محل بهترین فوتبال بازی جهان کریستیانو رونالدو می‌گذارند. شام دوشنبه کریستیانو رونالدو همراه دیگر فوتبالبازان دسته منتخب پرتغالیا به زادگاهش جزیره مادیرا سفر کرد. روز سه‌شنبه در ورزشگاه محلی قوه آزمایی دوستانه پرتغالیا با شویتسیا دایر خواهد شد. مردم زیاد به پیشواز فوتبالبازان پرتغالی برآمدند. رونالدو با پپه که در دسته ریال مادرید و منتخب پرتغالی با او هنرنمایی میکند جام قهرمانان اروپا را به مادیرا آورد. رونالدو سال گذشته همراه با ریال جایزه قهرمانان لیگ اروپا، همراه با منتخب پرتغالیا جام اروپا و سپس توپ طلایی بهترین فوتبالباز جهان را کسب کرد. روز چهارشنبه رونالدو را جایزه دیگر منتظر است. فرودگاه محلی به نام کریستیانو رونالدو گذاشته می شود. این چند خبرگزارش مهمی بود که می‌خواستیم با شما در میان بگذاریم. خبرها و ویدیوهای بیشتر رو در وبسایت cwazadi.org در صفحه‌های ویژه ما در یوتیوب و شبکه‌های اجتماعی پیگیری کنید. تشکر برای همراهی و خدا نگهدار هر یک شما.